مادرم حرفی بزن که تشنه لالاییم، من که جان میدم برایت همدم تنهاییم. من همیشه کودکم، آغوش تو جای من است، من اگر خوبم دایت پشت دنیای من است. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хушомадед дӯстони азиз ба шабакаи қадамшои соев. ногуфта намонад, пешравии канал аз шумол бастагӣ дорад. лайк монем ва обуна шавем. фикри худона дар зери навор ҳатман нависед. имрӯз мехостам як наворе дар бораи модар камтарак гап занам. чӣ қадар модар бузург аст, модар беҳтарин аст. чӣ қадаре ки дар бораи модар гап занем кам аст. ва имрӯз мехостам камака қисса кунам. чӣ қадар дарднок аст вақте модарат дар пеши назарат хазон мешаваду соатҳои умраш кам мемонад, аммо аз дасти ту чизе намеояд ба ҷуз ба худо зора кардан. ӯ кӯшиш мекунад ки ҳар қадар умри зиёд бубинад, фарзанди хешро сарбон шавад. аммо афсӯс, он дарде ки дар ҷисми нозукаш ҳаст, ӯро рӯз то рӯз харобу лоғар мекунад. дастони нозукаш ки сари моро сила мекард, бемадору муҳтоҷи дасти дигаре гаштааст. маро бубахш модарҷон, дарди туро ба худ гирифта натавонистам. гарчанд ту ба ман ҳаёт бахшидӣ, ман ба ту умри дубора ҳадия карда наметавонам. аз худо зорӣ мекунам боқӣ мондаи умрамро ба ту диҳад. ба дардат дармон наёфтам модарҷон, ва ту хомӯшу бесадо тарк кардӣ. мо фарзандони назди марги ту оҷизро, охир ту ба ҳама муродҳои дилат ҳанӯз нарасидаӣ модарҷони ширинам. эҳ марг, чаро на ба ҷавоне раҳм дориву на ба пир. имрӯз бадкории худро исбот намудиву модари хушрӯву гули хандони маро аз ману пайвандонам ҷудо намудӣ. ӯ моро тарк карду дунболи ту эй марги қотил рафт ҷое ки дигар ҳеҷ гоҳе роҳи бозгашт надорад. дар охири навор гуфтаниам ки худора шукронаш ҳазорон бор шукронаи аллоҳ мекунам ки падару модари ман ҳаст. ин нома аз номи як нафар ҷавони сабшудагие ки дар ҳаёт модараш нест, аз сӯзи дил ин номаро навишта ба мо фиристодааст. мо бошем хондем, пешкаши шумо гардондем. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар зери навор нависед. боқӣ худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. сарбаланду хонаобод бошед.